барои чӣ бесаводо пули бисёр кор мекунанд, чемай басаводода. Барои як ҳикояи бисёр интересне ки озмада шумо нақл мекунам. Рӯзи як ҷавоне ба назди як пирамард, як хиратманди меяд, мега бобо барои чӣ, мега ман ин қадр басаводам, не ки сум надорам, суми кам кор мекунам, ҳамсояи ман бесавода ҳама вақт дар кисааш сум дора, аймада суми соз кор мекунам. Ва мусафед як дарси бисёр важниш метавонад. Мега бачам, ҳозир ман тра бигӯм ки дар фалон кӯл моҳияй, бира моҳӣ бигӣ биё. Ту чӣ кор мекунӣ? Ҷавонмард бошам мега ки ман фикр мекардам ки оби кӯл чӣ хелай, чӣ хеле моҳӣ дора, чӣ хеле чангак бигирам барои моҳиқапӣ, чӣ хеле авқот, яъне прикорам кашон бигирам барои моҳиё ва кадом вақта бирам, саҳар ё ки бегони моҳиқапӣ бирам. Пирамард манш мекунад ва чизи ҳама асосира мегашт. Мега дидӣ бачам, ту истодагӣ ва фикр кардестӣ. Ҷавонмард мега охи ман чизи важнеро фикр кардистам. Мега бале, чизи важне ай. Яке мега агар ки ҳозир дар ҳамин ҷо ҳамун ҳамсояи бесаводи ту мебуд, вай ҳамин қа мега бесаводае ки даже ақлаш намегирад барои фикр кардана. Вай аллакай дар ними раҳи кӯл буд барои моҳиқапӣ. Ақл дар роҳи пул кор кунӣ бисёр чизи хубай. Не ки то ҳамун вақтира ки шуморо ай амал кардан боз мемонад. Чемаю ки шумо фикр мекунед чӣ кор кунам, чӣ хеле кунам, агар бихоҳед постоянно дар кисатон сум боша, хубаш ки амал кунед.